ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар назди чорраҳаи казинои Саидшоҳ рӯ ба рӯи кумитаи андозда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф чорраҳаи казинои Саидшоҳ ва рост роҳ ба сӯи сирк. Дар ин ҷо бошад кумитаи андоз, нозироти андози Фирдавсӣ ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи 46-ум микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёре бад гап мезанем, рафтем. Дар панҷум ошёна қарор дорем. Дар бино ду талифтаст, ин кладовка мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Якхонага духонага кардагиан бо масоҳати 74 метри квадратӣ дар панҷум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. Хона коробка бе таъмир аст. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Даромадгоҳи хона роҳрав, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ошхона ва ин бошад ҳамому ҳоҷатхона. Аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад ва чӣ хеле ки мебинед, ҳамаи хона бо хишти пухта сохта шудааст. Дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом алоҳида мебошанд дӯстони азиз. Ва ин бошад ҳаммом. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. трезаҳои хона бошад бари биноро нигоҳ мекунанд ва тарафи роҳи калонро. Аз ин тараф аллакай нозироти андози Фирдавсиро биноашро дида мешавад. Ва ин бошад ошхона. ва дар дохили ошхона боз теғзона ҳаст. Нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорад. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.